салом алейкум. дар ин ҷо шаҳрванди тоҷикистон ҳастам. Салимова Сабоҳат, сокини ноҳияи Сино ҳастам. ақидаи худро ба шумо гуфтанӣ ҳастам ки мисоли гап дар шабакаҳои интернетӣ дохил мешавам. дар ин шабакаҳои интернетӣ як чизоеро мебинам, бовар кунед ба ягон чи рост намебиёд. аз пушти як инсоне гап мезананд ки он инсон барои Тоҷикистон ба Тоҷикистон ягон кор кардагӣ нестай. мисоли гап мехезанд аз пушти вай гапҳо гап масалан Иззати Амон аз пушташ мехезанд. Иззати Амон худаш ки дар Тоҷикистон чӣ саҳм гузоштагӣ, чӣ кор кардагӣ? Фабрика кушода одамо кор кардагиянд. дар Москва ҳам пулои одаморо ҷамъ мекунаду дар кисаш мезанад, камакак пулер ки расход мекунад. Тамом. ин қадар ин воҳима шуду чӣ шуд. Ман донам ки Иззати Амон аз кисаи худаш бароварда дар халқи тоҷик карда бошад. о ҳамон бечораҳои бачаҳои тоҷике ки мераванд дар Россия кор мекунанд дар хинаки тиники, бо ҳамонои асум-дусума ҷамъ мекунанд, дар кисаи худаш мезанаду зиндагӣ худша пеш мебара, ба яду сими мондагиша одаморо рӯӣ кунад, оё кунаду накунад. Шабакаҳои интернета бас будагист, иғвогарӣ, шӯрандозӣ, ҷангандозӣ. монед ҳамин нав миёнамона рост кардем, ҳамин Тоҷикистону тоҷикистониё нав миёнмона ҳамин баъди ҷангу рост кардем, бас будагист иғвогарӣ, шӯрандозӣ. хай хоинои миллат бас кунед наку.